17 январ дар қароргоҳи Конфедератсияи футболи Осиё дар Куала-Лумпури, Малайзия, маросими қуръакашии мавсими нави мусобиқаи Лигаи Чемпионҳои Осиё баргузор гардид. Маросим ба таври онлайнӣ сурат гирифт. чемпиони Тоҷикистон бошгоҳи Истиқлоли шаҳри Душанбе дар сабади сеюм ҷойгир шуда, тибқи қуръакашӣ шомили гурӯҳи А гардид. ҳарифони дастаи Истиқлол дар марҳилаи гурӯҳӣ дастаҳои Ал-Ҳилоли Арабистони Саудӣ ва Ал-Раяни Қатар мебошанд. рақиби сеюми Истиқлол пас аз рақобати дастаҳои Шарҷаи Амороти Муттаҳидаи Араб ва Ал-Завраи Ироқ дар марҳилаи плей-оффи сеюм муайян мешавад. тибқи қарори нави Конфедератсияи футболи Осиё, бозиҳои марҳилаи гурӯҳии Лигаи Чемпионҳои Осиё дар минтақаи Ғарб аз 7 то 27 апрел доир мешаванд. яъне бошгоҳи Истиқлол бозии якуми худро дар доираи ин мусобиқот 7 апрел доир менамояд. ҳамзамон дар ин рӯз маросими қуръакашии марҳилаи гурӯҳии ҷоми Конфедератсияи футболи Осиё 2022 баргузор шуд, ки дар он бошгоҳҳои Тоҷикистон, Хуҷанд ва клуби марказии варзиш Артиш рақибони худро пайдо карданд. ноиб қаҳрамони Тоҷикистон ва дорандаи ҷоми кишвар бошгоҳи Хуҷанд дар гурӯҳи F баромад мекунад. рақибони Хуҷанд бошгоҳҳои Дордои Қирғизистон ва Копетдаги Туркманистон шуданд. дебютанти ҷоми Конфедератсияи футболи Осиё дастаи клуби марказии варзиш Артиш дар гурӯҳи И бозӣ мекунад. барандаи медали биринҷии чемпионати Тоҷикистон дар соли 2021 дар ҷоми Конфедератсияи футболи Осиё бо бошгоҳҳои Насаф ё Суғдиёнаи Ӯзбекистон, Алтин Асири Туркманистон ва Нефчии Қирғизистон бозӣ хоҳад кард. ёдовар мешавем, ки агар дастаи Насафи Қаршӣ ба марҳилаи гурӯҳии Лигаи Қаҳрамонҳои Осиё 2022 роҳ ёбад, барандаи медали нуқраи чемпионати Ӯзбекистон Суғдиёна дар ҷоми Конфедератсияи футболи Осиё баромад мекунад. агар Насаф ба марҳилаи гурӯҳии Лигаи Чемпионҳо роҳ наёбад, ҳунарнамоиро дар ҷоми Конфедератсияи футболи Осиё идома медиҳад.